тамошобинони азиз, яке мизоҷон занг задам ва мо гуфтанд ки дарротар ҳозир шавед. Мо мана дарро ҳозир шудем айнан ба ҷои гуфтагиишон. ҳамеша бо мо бимонед. Ман ихтиёр бо шумоам. такси 24 ва телевизиони 7 ситора. Акой азиз, салом алейкум. Сонарҷон, салом алейкум. Салом алейкум. Акоҷон, шумо барномаи муҳим. Ама барнома ҳозир боз мешад. Ина 7 ситора нишон медиҳад. такси 24 вақт боз мекунад. сехи савол мешад, супер игро мешад. Агар ҳамаша бурид ага инҷо сертификатҳо боз мешад, мебурӣ ҳамаша чо ҳамаара боз мекунӣ. Дӯстони азиз, тамошобинони меҳрубон, ҳамеша бо такси 24 монед гуфтам, бо мо бимонед. Дар ин ҷо айни ҳол мизоҷони мо акои азизам занг задам, бо мо гуфтанд ки ҳозир шаведон ба ҷои гуфтагашон. Мо ҳозир шудем. Айни ҳол мо дар роҳ равона ҳастем. акои азизам, хуш омадед ба барномаи мо. Мо бораи худ нақл мекунем ки такси 24 яъне барнома ташкил кардааст. дар ин ҷо албатта ногуфта намонад ки компания XL ва луқмони ҳаким дар ин ҷо албатта сарпарасти мо меношад. акои азизам, шумо калтарак бораи худ гап мезадед ва мо хубтар мешуд. номатон, насабатон, номи ин додар акои азиз ҳамшуно мегӯфтед. Номам Ҳусейн, ин неварам Баҳоваддин ва як ҷанам, як писарам Муҳаммадҷон. писаратон ба худтон монанди бисёр дорад. шумо неварадорам ҳастед. қоил. дӯстони азиз, акои азизам ҳамон тавр ки ҳамихи ёш ҳастанд ки ёш намуда ҳисоданд ки ҳатто ин кас неварашон ҳам уже чӣ мегӯяд тамом аст. уже неварашонам. мехостам акои азиз шумо якчанд саволҳои кам. саволҳои мо масалан шумо барои чӣ ҳамин айнан такси 24-ро интихоб кардед? такси 24 занг занӣ мисол беатказ 2 минут 3 минута медиҳад. намепоёмад. бале барои ҳамон хаем такси 24 гирифт. бале. ташаккури зиёд акои азиз. ман ҳам агар гӯям агар ман ҳам чӣ гӯям мухлиси ҳамин такси 24ам. вақте ки ман ба роҳ равона мешавам ё ки ба ягон усто мефурам ё ки мошини ман аз кор мемонад, айнан бо такси 24 ҳамкорӣ мекунам ки такси 24 ба занг мезанам, мегӯям ҳозир мешаванд, гапи шумо тоғри аст ки ба 2-3 минут равона мешаванд инҳо ба манзиламо. акоҷони азиз, ман ба шумо як саволе ки медодам ки савол азад берун. шумо мана шинохтед? бачаҳои азиз мана шинохтитон? ман ким? о, молодце. ташаккури зиёд. акои азизам, шумо чӣ кора ҳастед? мегуфтед агар махфӣ набошад. ман ҳеҷ кор намекунам. деҳқонӣ мекунам. деҳқон. албатта деҳқон замин зар мегӯяд. деҳқон заргарӣ албатта тоғри аст. во дар ин ҷо мо мегӯем ба тамошобинон акои азизам деҳқон ҳастанд. вақте ки он кас кори ин одамро мекунад, меваи ин одамро мехӯрад, вақте ки мо меваро мехӯрем, албатта мо ба сари ҳар як дуои худ мегӯем ки сари деҳқон дарда набинад, дасташ дарда набинад. ташаккури зиёд. омода ҳастед шумо ки ба якумин савол ба шумо мо савол диҳем? акоҷон савол шумо ямда якта ман бинеде. ҳама як ҷоя бозӣ мекунем. дӯгачаи азиз, акои азизам агар ки вақте ки намедонам мо ки шумо аз ҳама давлати калонтарини ҷаҳон кадом аст? варианти 1 Хитой, варианти 2 Русия, варианти 3 Амрико. фикр мекунем додарои азиз, фикр мекунем. акоҷон фикр мекунем. Дюйм канади сарим. Россия. шояд ки шумоҳо боз як бор дигар фикр мекунед то медодаро. вақт надорад, шумо фикр кардан мегиред ако. бисёр ташаккури зиёд, шумо бурд кардед ако. ответ чӣ мегӯяд ҷавоб дуруст биромад. русия аст, албатта русия аст. бале, албатта.
дӯдаракои азиз ба кадом мактаб мехонанд инҳо? Айни ҳол ҳамин дӯдарачаи азиз ёфтаанд. مکتب چهار من فرمان آسیمین мактаби чор паймон ва осимин. Бисёр наз дӯдарои азиз. Мегузорем ба саволи дуюмин. омода ҳастем? дар расм нақши чиро мебинед? дар расм нақши чиро мебинед? ин чи аст? Чи аст? وانتوز Чи аст? وانتوز Вантус. Барои чи ин вантус аст? Ин чӣ кор медояд масалан? ташаккури зиёд. як қарсаки мо барои ҳамаи барои шумо дӯстон. додари азиз маладес ёфтен. ин аст албатта вантус аст. омода мешем ба саволи сеюм мегузорем. кадом футболбоз шавҳари Шакира мебошад? варианти 1 Серхио Рамос, варианти 2 Жерар Пике, варианти 3 Икер Касилияс. ин савол ба шумо аст акои Ҳусейн. ба тараф хӯрдастан Шакираро ҳам мешунад. Шакира ки мешиносад? اشوالچی را اشوالچی не албатта сахт думоқурдани ки ин савол беша. фикр кунед ака шумо метавонед ки ба ягон кас ба дӯстони худ занг зада пурсед. шумо метавонед ки ба ягон мешавад. албатта мешавад. Ава. Якта савол тиям ҷо. Чӣ медонӣ вай? Якта савол тиям. Шӯи Шакира ки кадом футболист буд? Ки? Ашу вай бо барномаи такси 24 барномаи такси 24 мешидем хе савол шуд. Ашу. Жерар Пике. Жерар Пике. Жерар Пике. варианти шумо ҳамин аст. ёки бо фикр мекунед? фикр мекунед? Ин футболист медонад. он медонад. агар ки рафту хато гуфта бошад чӣ мешавад? Хато гуфта бояд медонад. яъне ки аз мукофот мемонед чӣ? шумо фикр мекунед? додарчаи азиз чӣ хел? رازی розӣ мешумо? ба гуфти бобои тағою падар розӣ мешумо? رازی розӣ. акоҷон ба шумо як қарсак шумо ҳама якҷо ташаккур ба бозиятон шумо инро ёфтед акоҷон. мехостам ки аз шумо фаҳмам акоҷон. шумо ҳозир дар ин ҷо 3 то саволро ёфтед ва дар ин ҷо мо супер игра боз дорем. агар ки супер игра агар бозӣ кардан хоҳед агар супер игра монда масалан шумо ҳозир 3 саволро ёфтед. ҳозир супер играро агар ҳам ёвед аз сарпарастони мо яъне ки аз луқмони ҳаким як сертификат мегирем ки вақте ки дар ташхис мерем шумо ва ин чӣ мегӯяд ташхис ройгон аст албатта ва аз такси 24 бо сертификат мегиред бо ҳаштои дигар ба манзил шумо ройгон аст. барои ҳамин шумо розӣ ҳастед? бозӣ мекунем. инак дӯстони азиз акои Ҳусейн розӣ шудам ки ба супер игра бозӣ хоҳад кард ҳамроҳи сарчаи дӯстони ҷану набераҳояшон. албатта ин додарчаи азиз ҳам ба мактаб ба олӣ мехонданд ки бисёри саволҳоро инҳо ёфтанд. ба ҳамаи инҳо аз мо салом ва рӯзборӣ мехоҳем ба ҳамаи шумо. инак оғоз мекунем супер играро. управляй мечтой ба кӣ тааллуқ дорад? варианти 1 Toyota, варианти 2 Mercedes, варианти 3 Ferrari. управляй мечтой ба кӣ тааллуқ дорад? точно Ferrari. мо аквапарк мебинем? шояд фикр мекунем.
нақс сара бояд фикр кунем ки охирон саволи шумо аст ки агар вақти шумо дар дар наёфтед ҳамаи бозиро масалан бонед. дар инҷо албатта се саволро ёфтед шумо аз такси 24 5 бори дигар ройгон мебинед. вале ин супер играе ки мо аз луқмони ҳаким ба шумо сертификат медад дар вақти ташхис ройгон ба шумо ташхисатонро гуфта медиҳад. Управление что? Ты ничего не знаешь, да? Ну, Феррари виберунем. Нima Ferrari? Hali masalan chipsni gapaman ki shuni Ferrari vibr kardi. Ferrari ro masalan intiqom kardi. Lavlatkadan michda mekundim. Mashinada. Ham mashinada kundim. Молодец. Акой азиз, албатта мутассифона мазарат мехоҳем ки ин албатта Ferrari нест, ҷавоб нодуруст буд акоҷо. ҷавоби дурусти мо ин албатта ҳаёт аст. Барои ҳамин аз шумо маъзарат мехоҳем ва ҳамаи ин гуна бозиҳое ки мукофот буд шумо албатта боидодед роҳ афзода намешем акоҷон. мо ҳамеша бо шумо ҳастем. дӯстони азиз, акои ҳусейнам олиҷаноб бозӣ кардан, дӯдачаи азиз бисёр олиҷаноб бозӣ кардан ва нокута намонад ки аз такси 24 ва аз телевизиони 7 ситора ин барномаи моро тамошед хоҳед кард. ман ихтиёри бо шумо ҳастам. ташаккур. акои азизам, ба шумо мо гулборӣ таваллуд дорем. дӯдачаи азиз ҳамеша мактаба бо хубу аъло хоҳед омад. саломат бошед. Хоб. дӯстони азиз, акои ҳусейн ҳаракат карданд ки ин бозиро ҳар гуна буранд ва бо ҳамроҳи дӯдачаи азиз мехостанд ки буранд, лекин аммо ки мутаассифона нашуд. албатта ҷавоб нодуруст буд. хайр, ҳеҷ гап не, дафъаи дигар бо дафъаи дигар одам бозӣ хоҳад шуд. бо мо бимонед. ман ихтиёри ихтиёршо бо шумо ҳастам. тук. Хеле аҷоиб аст. мизоҷони мо ҳозир ба инҷо омода нишастанд. Ама шумо хати гап зидед. Салом алейкум. шумо ба барномаи такси шумо омадед. инҷо бозӣ рафт истодааст. хоҳари азиз, ин аз телевизиони 7 ситора нишон медиҳад. агар шумо розӣ бошед, агар бо таҳмин мегузаронед то вақте рафта. оғоз мекунем. хоҳари азиз, ман шумо гуфтам ки масалан такси 24 мо шумо бораи худ гап мезанед камтарак. шумо аз куҷо омадасед, ба куҷо равона ҳастед, номатонро мегуфтед, хуб мешуд. Номам баландтар. Аташ сети, номатон. шумо чӣ кора ҳастед? Студентка. донишҷӯи куҷо? ТГУ. чандум курс ҳастед шумо? сеюм курс аст. номатон Гуля. шумо аз куҷо мешавед? аз 34. барои чӣ шумо ҳамин такси 24-ро интихоб кардед? тез мебиёд чарзанӣ. барои якта тез омдан аст. агар сус биёд шумо дигар дафъаи дигар заказ намекунед? Пока это не опоздали. Да. дӯстони азиз, тамошобинони меҳрубон, дар инҷо мо бо ҳамроҳи мизоҷони худ номи ино Гуля ҳастанд, донишҷӯи ТГУ албатта дар шаҳри хуҷанд. ҳозир аз пеши тачсити равона ба сӯи 32 микрорайон мешавем. инак барномаи оғоз мекунем. хоҳари азиз, ман ба шумо гуфтаниам ки мо ҳозир се савол метиҳем. аввалан якум савол метиҳем. вақте ки шумо якум саволро агар бурд кардед, ба дуюми сеюми савол мегузорем. вақте ки шумо буред, дар инҷо мукофотҳои мо шуморо интизор аст ва ҳамеша мо мехоҳем ки шумо бурд кунед. ин албатта хурсандии мардум аст, хурсандии шумо аст ва хурсандии ман аст. оғоз мекунем. ҳамин тавр не? сар кардем. якумин савол ба шумо. нахстар гӯш кунед. китобе ки дар он рекордҳо навишта мешаванд чӣ ном дорад? варианти 1 Гиннес, варианти 2 чудеса света, варианти 3 Википедия. Так. шумо китобе ки дар рекордҳо дохил мешавад ин чӣ аст? Гиннес гуфтед. варианти шумо Гиннес. албатта фикр мекунем. боз як бори дигар фикр мекунем. нақс фикр мекунем.
ки барое ки шумо бори надиҳед, албатта ин бози мо мукофоти хело аҷоибу тарaf дорад. Варианти шумо Гиннес аст. Ҳаминтар? Хоҳари азиз, шумо бурд кардед, табрик мекунем. Гиннес, мегузорем ба дуюмин савол. Ба дуюмин савол мегузорем. Шумо тайёр ҳастед албатта. Хуб. ин сурудро кӣ месарояд? Так, ин сурудро кӣ месарояд? Валиҷон месарояд? Валиҷон месарояд. Без вариант вы говорите, что Валиҷон азиз эту песню поёт. Так, шумо хоҳари азиз, поздравляю. Бурди шумо ба варианти сеюмин мегузорем бозиро. Шумо мехостам ки камтарак бораи худ нақл мекардед, хуб мешуд то вақте ки ба сеюмин саволи мо омода шавад. Масалан шумо хуб мешуд ки агар такси 24 ягон мошини бекондитсионер мегӯянд ки яъне ки равона мекард, шумо чӣ хел масалан худро тасаввур мекардед ё ки то вақти хона рафтан масалан чӣ хел худро ҳис мекардед ва чӣ хел мерафтед. Масалан агар бораи ҳамин маба нақл мекардед хубтар мешуд. Пока же есть кондиционер. Ну пока же есть кондиционер. Агар намебуд ман гуфтасем. Чӣ хел намебуд масалан? Агар гӯед агар ман гарм мешавам, масалан гӯед агар ман гарм мешавам, мегуфтам шофёр ки акои шофирам оинатонро мекушодед, ман гарм шудасам, шумо масалан чӣ хел такси ҳастед ки бе ягон кондиционери мошин ё ки ягон чи масалан шумо масалан чӣ мегуфтед ва чӣ хел тасаввур мекардед? Ман мехостам инро фаҳмам. Ба ҳамин хел ҳолат шумо ягон бор фуромадагӣ ё мекунед? Дӯстони азиз, хоҳари азизи мо дар ягон ҳолате ки бекондитсионер масалан агар дар мошин нафуромада буданд ва мо дар ин одам ба ин одам мо савол додем ки масалан хоҳари азиз агар шумо ки такси 24 бекондитсионер агар равона мекард ин чӣ хел мешуд масалан? Ман агар гӯем агар гарм мешудам, ман мегуфтам акои шофёр оина кушоед ё ки тезтар ҳай кунед ки то ба манзил расем. Бозии мо ба шумо писанд омода истодааст ё ки не масалан? Агар хоҳари азиз камтар баландтар суҳбат мекардем албатта хуб мешуд. Ба шумо ман савол додам, бозии мо ба шумо писанд омад ё ки не? Не. Бисёр ташаккур. Мегузорем ба саволи сеюмин. Ҳаминтар? Хуб. Рафтем. Наз гӯш кунем. акси Монализаро кӣ кашидааст? Варианти 1 Христофор Колумб, варианти 2 Леонардо да Винчи, варианти 3 Джордж Вашингтон. Фаҳмидед савол? Акси Монализаро кӣ кашидааст? Христофор Колумб, варианти Б Леонардо да Винчи. Он же художник. Он же художник. Да, он старался, чтобы эту Монолизу там, это... Вот этот вариант. А вариант В. Варианти В. Фикр кардед? Варианти шумо ҳамин аст. Агар гӯям ки не вариантро нагӯеду, ман шумо 5 бори дигар бо бе ройгон масалан ман шуморо ба манзилатон бурда мерасонам. Гӯя шумо чӣ кор мекардед? Чунки Христофор Колумб вай дигар чизе накарда ки точно агар ки ман мегуфтам ки хоҳараки азиз ҳамин вариантро нагиреду дигар варианташро гиред, ман ба шумо пули таксиятонро ман худам метавам. Мегӯфтед чӣ мегуфтед шумо? ҳаминро мегуфтед. Албатта тӯҳфа ин аҷоиб аст. ҳозир чӣ бошад фикр карда истодед. ҳамин. хуб, хоҳари азиз, мо шуморо табрик мегӯем, шумо бурд кардед. Албатта як қарсаки мо биёед ҳарду якҷоя қарсанг мезанем ки шумо бурд кардед. биёед аз хоб бедор мешавем. ура! Мегузарем ба бозии супер игра. мехоҳед супер играро бозӣ мекунем. охирони саволе ки мо ба шумо медиҳем, агар вақте ки мо супер играро агар мо бозӣ кунем, варианти мо инчунин аст ва ногуфта намонад ки сарпарастони барномаи мо XL аст. мои хоҳараки азиз, ин XL ба шумо аст. ина гиред, мехоҳед шумо ина гиред XL
яъне энергетикӣ мебошад. Дуюмин сарпарасти мо ин аз ин Луқмони Ҳаким, яъне ки ба шумо сертификати худро медиҳад ва ташхисҳо ба шумо ройгон мешавад вақте ки шумо ба Луқмони Ҳаким ба ташхис равед. ҳамин акун шумо як бори дигар мехостам фикр мекардед ки бозии супер игра агар масалан мо бозӣ мекардем, шумо масалан ози призро интихоб мекунед ёки супер играро интихоб мекунед? Ozi priz чизе мешад? Приз аз такси 24 ба шумо як сертификате ки медиҳад, шумо то 5 бори дигар хоҳари азиз ройгон ба даруни шаҳри мо ба манзилатон рафта метавонад. Хоҳараки азиз, суперприз ба ман аз Луқмони Ҳаким сарпарасти мо ба шумо сертификат ҳам дода мешавад ва ҳам ин такси 24 сертификатшо ба шумо ҳар дуашро метем. Агар ки шумо супер играро буред, агар не набуред, то ҷои манзилатон аз тарафи такси 24 ройгон бурда мемонем, лекин ҳар ду ин ба шумо намешавад. Фикр мекунед? Ну, играем. Дӯстони азиз, хоҳараки мо супер играро интихоб карданд ва бозӣ мекунем. Ҳамеша бо мо бимонед. Телевизиони 7 ситора такси 24 дар хизмати шумо аст. Хоҳари азиз, мегузарем ба супер игра мегузарем. Чорумин саволи мо супер игра. Офтоб аввалин шуда аз кадом давлат мебарояд? Варианти 1 Хитой, варианти 2 Ҳиндустон, варианти 3 Япония. Япония эс. Шумо дар куҷо мехонам гуфтед? Хоҳари азиз. Тегум ба фикрам шумо аълочи ҳамон донишкадаи худ ҳастед, ҳамин мумкин. Курси чандум мехонам гуфтед? Сеюм. Курси сеюм. Синни соли шумо? В этом году сиба медаред. Сиба медаред. Салома. Беҳтарин аҷоиб буд. Шумо боз як бори дигар фикр кунед. Япония. Агар ки Япония набошад, шумо ҳамаи ин мукофотҳоро бой медиҳед. Аз даст медиҳед. 100% Япония. Ёки шумо ба ягон одами наздики худ занг мезанед. Адреси ин ҷо буд? Ози боло мебуред, ман бо. Эси мегардед. Фикр кунед, фикр. Ёки шумо метавонед паскаскаро, шумо метавонед ба ягон одами наздики худ занг занед, ёки метавонед пурсед. Агар ин вариант рафту тоғри наояд, чӣ хол метавонед? Хондаги шумо. Ина кадом муаллим ёки муаллима ба шумо ёд доданд ки ин ҳамин аслан ҳамин офтоби мо аввалин шуда аз кадом давлат мебарояд? Донишкадаҳо, донишҷӯён ҳама гӯш гирифтаам ки гуфтанд ки аз Япония мебарояд. Албатта шӯхӣ аст. Хоҳараки азиз, бисёр ташаккури зиёд, шумо супер игра ҳам бурд кардед. Шуморо табрик мегӯем. Бигзор ҳамеша донишкадаи фаъоли донишкадаи худ бошед. Ба шумо ман аз номи худ ва аз номи сарпарастон, яъне ки иксел ва аз номи Луқмони Ҳаким ва аз номи телевизиони 7 ситора шуморо муборакбод мегӯем, табрик мекунем. Бигзор ҳамеша донишҷӯи фаъол бошед ва дар хизмати халқи азизамон бошед. Бигзор ҳамеша мо дар хизмати шумо бошем. Албатта дар ин ҷо шумо ҳам ман ба шумо маҳфил намедонам. Ин бозии реалӣ буд. Ман ин купоне ки шумо бурд кардед аз такси шумо 5 бори дигар шумо ройгон ба манзили худ рафта метавонед. Ман ин аст сертификат аз Луқмони Ҳаким. Дӯстони азиз, тамошобинони меҳрубон, хоҳараки азизи мо бо номи Гулиахон инро бурд карданд. Ин сертификати мо аз Луқмони Ҳаким. Шумо вақте ки ба ташхисгоҳ меравед, бо ҳамин сертификат равед, агар онҳо шуморо ройгон ташхис медиҳанд. Бисёр ташаккури зиёд. Саломат бошед. Ҳамеша бо мо бимонед. Ҳамеша такси 24 дар хизмати шумо аст. Саломат бошед. Правильно вам это? Да. Бале, албатта ман гуфтам ки бурд кардед. Агар ки шумо бурд намекардед, инҳоро бой медиҳед. Саломат бошед. Инак дӯстони азиз, тамошобинони меҳрубон, хоҳараки мо донишкадаи курси сеюм дар ТГУ
ТГУ гуфтам бафикрам ТГУ мехондам донишгоҳи ТГУ будам он касро мо аз номи ҳамаи дӯстон ва аз номи он касоне ки моро дастгирӣ карда истоданд он касоне ки моро тамошо карда истоданд ва аз номи ҳамаи дӯстон он касро мо табрик кардем бигзор ҳамеша обод бошад бигзор ҳамеша дар хизмати халқ бошад ҳамеша донишҷӯён яъне тоҷикистони моро яъне хуҷанди моро боло мебардорад ҳамеша бо мо бимонед такси бисёр бо шумо аст пеши бозори афғон бозор омадем дар инҷо она клиент акои азизам будям масалан ҳозир дар инҷо мешинем бо бафикра авроҳи ҳамсарашон Фролид. Мегӯянд мо фуромадем. Албатта мардум аз ин бохабар аст. ба фикрам инҳо фуромаданд, ҳозир бозӣ аҷоибот хоҳад шуд. Ассалому алайкум. Акои азизам, салому алайкум. шумо ба барномаи мо фуромадед. Медонед ки такси 24 ҳамаша барнома ташкил кардааст ки инро албатта аз канали 7 ситора нишон медиҳад. оё дар ин бозиҳо вариантҳо ҳаст, якчанд вариантҳое ки ҳаст. Агар шумо бурд кунед, якумин савол медиҳем, агар бурд кунед, рафтани мо бетон ройгон мешад. Албатта бо се тои саволи дигар агар кунед 5 то паисе бетон мешад. Агар супер играва кунем, агар албатта сертификат аз мақоми ҳаким мешад. шумо розӣ ҳастед? Розӣ. Якумин савол метавонам то. Якумин савол. Ин саволи аз чӣ гӯям аз бозӣ берун. Мана шинохтед? Шинохтед. Дуюмин саволи мо. Якумин савол аз бозӣ мо сар мешад. Ҳозир мо якумин савол метавонам то. Шумо бораи худ мегуфтед камтара. номатон, насабатон, ҷои кор масалан мегуфтед, аз бораи такси 24 мегуфтед. Хело хуб мешуд. Абдулло Мусабахшев, Башар Хуҷам. Асар такси 24. шумо ин бораи такси 24. Агар ҳамто агар манам гӯед, ман ҳамин мухлиси такси 24 ҳастам. Мешад ки мошино масалан агар устово мемонем, ягон рӯ мемонем, ки шапа, в основном шапа. Мегӯям трезвый водитель. Ахи вақтҳо такси 24 мо зар мезанем. Албатта ин такси 24 хизмати мо мекунад. Имрӯз ман аку дар хизмати халқ шудам. Имрӯз барномаи мо рафт истодааст. Масалан ба савол оғоз мекунем. Тайёр мебошед? Хоб, якумин саволи мо. Муҳаммад Али дар кадом намуди варзиш машҳур аст? Варианти 1 бокс, варианти 2 теннис, варианти 3 футбол. Муҳаммад Али хеле аҷоиб. Чӣ мегӯяд? Устоди Тайсон мегӯяд. Уҷан чашмакида гӯем агар якумин савол легендарни боксёр. Хорошо. Ин саволи шумо ёфтид. Табрик акоҷон. Мебирем ба саволи дуюм. Шумо лозим тайёр буд? Боз мекунем. Дар расм нақши чиро мебинед? Нақши чӣ додист масалан? Ёфтед. Ташаккур. шумо акоҷон XL ман сарпарасти барномаи мо XL. бо сарпарасти барномаи мо вайштаги чӣ мегӯяд? Лухони ҳаким. Дар инҷо ҳозир бо як тоиси дигар савол мешад. Аз ин савол агар шумо бурд кунед, агар супер играва бозӣ мекунем, албатта бо сертификат аз лухони ҳаким мешад. шумо аз бозор омӯзед харид. имрӯз рӯзи отдих. шумо чӣ кор гуфтед? Мошини шахси мо нест ки беҳтар шуд. Такси 24 беҳтар шуд. Беҳтарин.
ҳозир саволмо мешавад куҷо мани Антуан Гризман футболбози кадом давлат аст? Варианти 1 Англия, варианти 2 Португалия, варианти 3 Франция. шумо метавонед акоҷон ёки аз раҳгузарҳо пурсида метавонед ин паскаска шумо масалан ба ягон ҷои худ шумо занг зада ё барро телефон када фаҳмида метавонед худтон медонед мухлиси футбол ана пробаде фикр мекунем ако мегӯед бо пафтормона ёки хонисем Антуан Гризман футболбози кадом давлат аст? Франсуз. Нападаиши. Сафои. Аз ин се вариант шумо Франсия интихоб кардед. Ин охирон саҳи шумо ҳастанд. фикр кардед, нас фикр кардед. خب اکوی عزیزم تبریک میکنیم شما جواب شما درست است یافتید اگر خواهید اگر مثلا از 3 تا سوال یافتید شما اینجا سوپر ایگرامو هست اگر شما بیبر میکنید مثلا در اینجا پتوفکه که 5 تا با تاکسی 24 شما بیپول رفته رایگان و درون شهر رفته میتونید اکو اگر نگوید اگر سوپر ایگرامو بازی میکنید وقتی که شما سوپر ایگرام میآید اکوجا از لقمانی حکیم سناتوری لقمانی حکیم به شما سرتیفیکات داده میشد برای تشخیص البته بیوای است رایگان است باید چیکار کنیم بازی ما کویزم حاضر بازی میکنیم عجیب امروز مامان وای شد کاکتل زمین بده ویزیوت میگه خب امروز همه کلیدام اونو برداست من یکم کسی وای که نتونستم ها امروز شنبه همه ها کرده است چی میگه میگذاریم سوپر ایگرا بازی میکنیم так سوپر ایگرا дар чемпионати ҷаҳон оид ба футбол чанд даста иштирок мекунанд? Варианти 1 24, варианти 2 32, варианти 3 48. ҷавоб шумо уже бораи футбол бисёр медонед ако бовол мебуред чемпионати ҷаҳон ба 32 даста бозӣ мекунад шумо аниқ медонед ки 32 даста бозӣ мекунад бовол мебуред ёки камтар фикр мекунед аққоне аниқ медонед 32 бозӣ мекунад мазиқ ман албатта хеле хурсанд ҳастам ки акои азиз шумо табрик мекунем шумо бурдид ако амоман бошед якуми ташлакари худро аз номи худам аз номи ҳамаи компанияи такси 24 ва аз номи он сарпарастоне ки XL буданд сарпарастоне ки луқмони ҳаким буданд аз онҳо миннатдориш худро баён мекунем акоҷон шумо бурд кардед акои азизам супер игрешам ҳамаша бурд кардед ако ба шумо аз мо ба шумо ҳам аз такси 24 ҳам аъзои манин такси 24 ин сертификати мо поездкаи мо шумо ин ки метавонед 5 бор мисалан 20 бор рафта метавонед манин ташхисе ки шумо дар луқмони ҳаким мегузаронед албатта ин барои дамҷо мефаҳмонад як созиё сомо шумо бурд кардед хуш омадед саломат бошед мо ҳамеша дар شما برای کن شما شرکت بهترین شرکت میکنید تشکر اصلا استفاده میکنید آموزش خدمت شما سلام علیکم خب